ҳамсӯҳбати мо муовини раиси ноҳияи Варзоб Баҳрдин Нозимизода аст. таҳлилу баррасии соҳаи туризм дар минтақаи сайёҳии Варзоб. дар соли 2018 мувофиқ канам ҳисоботҳои мониторинги мо гузаронида истодаем, эҳтимолоти зиёда аз 200 000 сайёҳонро қабул карданро дорем. имконатҳои бои табиии сайёҳӣ дар ин мавзеи афсонавии кишвар. макони сайри гашти мувофиқ аст барои сайёҳони дохилӣ ва хориҷӣ. рушди соҳаи туризм дар минтақаи сайёҳии Варзоб. минтақаҳои суратӣ дар ноҳияи Варзоб фаъолият доранд, ки метавонанд ноҳияи Варзобро дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ кунанд. таъмини мутахассисони касбӣ ба хотири хизматрасонии хуби сайёҳӣ. нарасидани мутахассисони соҳа яке аз масъалаҳоест, ки дар баъзе минтақаҳои кишвар мушоҳида мегардад. дар ҳамаи минтақаҳои истироҳатии ноҳияи Варзоб мутахассисони бо таҷриба фаъолият мекунанд. ин самтест ки онро дар барномаи навбатӣ мавзӯи рӯз бо коршиноси соҳа ба риштаи таҳлил хоҳем кашид. дар ноҳияи Варзоб масалан ҳастанд дар баробари мавҷуд будани минтақаҳои истироҳатӣ ҳаст ёдгории таърихӣ, ҳаст масалан осоишгоҳи табобатӣ. шоми сешанбе дар телевизиони душанбе. аз сокинони мамлакат хоҳиш дорам, ки дар рӯзҳои ба онро мувофиқ омада аз ноҳияи Варзоб аз минтақаҳои истироҳатӣ бо аҳли оилаи худ, бо рафиқон, бо меҳмонон омада истироҳат кунанд.